дар саросари ҷаҳон 12 миллиард нафар ба оби тозаи ошомиданӣ дастрасӣ надоранд. дар ин бора хабар медиҳад ЮНЕСКО. ҳамчунин ЮНЕСКО таъкид мекунад, ки оби тоза ва таҷҳизотҳои боэътимоди сантехникӣ ҳуқуқи инсон мебошад, вале дар айни замон барои миллиардҳо одам ин ҳуқуқҳо иҷро намешаванд. оби нӯшокӣ барои ҳаёт муҳим аст ва барои инсон аҳамияти аввалиндараҷа дорад. зиёда аз 40% аҳолии ҷаҳон аз нарасидани оби ошомиданӣ азият мекашанд. масъалаи нарасидани оби тозаи ошомиданӣ аз қарни 20 аз мушкилоти глобалии замон ба шумор мерафт. таи солҳои охир аҳолии сайёра бо суръати баланд афзоиш ёфта истодааст ва дар ин ҳол ниёз ба оби нӯшокии тоза низ афзоиш меёбад. дар аврупо ва амрикои шимолӣ тақрибан 57 миллион аҳолӣ дар хонаҳои худ оби равон надоранд. 36 миллион нафари дигар бошад об таъминкунак надоранд, изҳор медорад директори генералии ЮНЕСКО Одри Азулай. дуруст аст ки мегӯянд об ин ҳаёт аст. дар воқеъ солҳост ки танқиси оби тозаи нӯшокӣ зиёд давлатҳоро фаро гирифтааст. ин мушкилиҳотест печидаву ҳалталаб. имрӯзҳо вақти он расидааст ки ҳама давлатҳо, созмону ташкилот ва тамоми шаҳрвандони сайёра дар ҳалли ин қазияи ҷаҳонӣ барои ояндаи хубу хуши наслҳои баъдӣ даст ба дасти ҳам бошем. дар байни онҳое ки дар вазъияти мушкилтаринанд ҷамоатҳои амрикои лотинӣ, Канада ҳастанд. 40% ин аҳолӣ аз оби пассифат истифода мебаранд, ки оқибатҳои манфиро барои саломатӣ ба бор меорад, таъкид намудааст хонум Азулай. албатта масъалаи дастрасӣ ба оби тозаву бехатар яке аз муаммоҳои бузургу ҳалталаб дар сайёра ба ҳисоб меравад. дар зиёди шаҳру кишварҳо аз номаҳдуду ноҳамвор тақсим шудани захираҳои обӣ дастнорасии об ба пеш меояд. аз сабаби мавҳи манбаъҳои оби рӯизаминӣ ва обҳои зеризаминӣ идеи аз кишварҳо аз беобӣ танқисӣ доранд, хусусан дар шаҳрҳо, ки об асоси тозагӣ ва ҳолати хуби санитарист. дар ҳолату сабабҳои гуногун об дастрасӣ аҳолӣ намегардад. албатта бояд гуфт, ки талабот ба об дар шаҳрҳо нисбати деҳот зиёдтар ба назар мерасад. яке аз проблемаҳои асосие ки дар тӯли таърихи инкишофи башарият муҳим арзёбӣ мегардад барои аҳолии кураи замин, ин дастрасӣ ба оби ошомиданӣ мебошад. имрӯзҳо дастрасии аҳолӣ ба оби ошомиданӣ асосан баҳогузорӣ карда мешавад аз рӯи шохисҳои байналмилалӣ, ки онҳо дар назар мегиранд ҳам ҷанбаи сифати об аз нуқтаи назари таркиб маводҳои кимиявӣ ва ғанигардонии он, дастрасии аҳолӣ ба он, яъне ки аз рӯи таснифотҳои гуногуне ки масофаҳои муайяне ки тай карда мешаванд барои дастрас кардани оби ошомиданӣ муайян карда мешаванд. имрӯз масъалаи об яке аз масъалаҳои мабрами рӯз ба шумор меравад ва асосан агар мо ба рақамҳо нигаҳ кунем бисёр яъне дар ташвиш ҳастем, чунки чӣ хеле ки аз сарчашмаҳои муътамад, яъне аз сарчашмаҳои созмони милали муттаҳид имрӯз ба мо маълум аст, дар дунё имрӯз 800 миллион нафар аз оби нӯшокӣ бехатар, яъне кафолат дода намешавад, танқисӣ мекашанд ва мутаассифона инчунин 2.5 миллиард инсон ба хизматрасонии оддитарини санитарӣ, яъне таъмин нестанд, дастрасӣ надоранд ва бо мутаассифам ки аксарият табақаи яъне кӯдакон ба ин фоҷиа гирифторанд ва ҳар сол то 300 000 нафар, яъне кӯдак ки то 5 сола аз танқиси оби яъне бехатари нӯшокӣ яъне мефафтанд ва маълум аст ки ин ду омили асосӣ дорад, яъне омили асосӣ яъне тағйирёбии иқлим ба шумор меравад ва омили дуюм яъне шумораи аҳолӣ сол то сол яъне зиёд шуда истодааст. инчунин дар қисматҳои гуногуни сайёраи замин вобаста аз рӯи ташаккулёбии шароитҳои геоморфологию геологии сатҳи замин, новобаста аз он ки обҳо мавҷуданд, валекин дастрасии аҳолӣ ба онҳо беистифода аз техникаю технологияҳои обёрӣ имконнопазир аст. ин аст ки имрӯз дар сатҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ норасоии об яке аз проблемаҳои асосӣ эътироф гардид ва ин дар барномаи рушди ҳазорсолаи Созмони Милали Муттаҳид
ворид гардидааст. мувофиқи пешгӯӣ агар то соли 2050 то 5 миллиард нафар аҳолии дунё аз оби танқисӣ, яъне аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашанд, яъне ки нисфи аҳолии дунё рафта рафта бояд аз об танқисӣ кашанд. ин як рақами дига ҳаст аз рӯи ҳисоботи молиявии бонки умумии ҷаҳонӣ фақат барои бо оби нӯшокӣ бехатар, яъне аз лиҳози кафолат дода мешавад, агар дар дунё то 114 миллиард доллар лозим аст ки ҳар сол, яъне инсониятро бо оби нӯшокӣ тоза, яъне таъмин кунад. дар тоҷикистон мушкилоти тақсимоти об дар шаҳру деҳоту ноҳияҳо вуҷуд дорад, вале на ба қадри баъзе аз кишварҳои осиё ва африқо. ҷумҳурии мо дар минтақаи осиёи марказӣ кишваре аз нигоҳи захираҳои об асосӣ арзёбӣ мешавад. анқариби 60% оби баҳри аралро ҷумҳурии мо таъмин месозад. албатта аз оғози замони соҳибистиқлолӣ дар таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшиданӣ хусусан дар шаҳрҳо мушкилот вуҷуд дошт, вале бо гузашти солу замон ва қабули қарору қонун ва амалӣ шудани лоиҳаву барномаҳои давлативу хориҷӣ бо ҷалби сармояи дохилӣ ва берунӣ ин мушкилот рӯ ба беҳбудӣ намуд. сокинони кишвар бояд як нуқтаро фаромӯш насозанд ки солтосол бо раванди гармшавӣ ва мавҳи манбаъҳои обӣ тибқи тадқиқоти коршиносон нисфи зиёди аҳолии сайёра ба беобӣ рӯбарӯ шуда истоданд, вале бо шукргузорӣ аз табиати дилорову обҳои софу зулоли кишвари мо, тоҷикистон бо гузашти солҳо мушкилоти таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокиро ҳал намуда истодааст. яъне агар мутаассифона идея аз давлатҳоро беобӣ муҳосира намуда бошад, бо истифодаи тамоми захираҳои моддиву маънавӣ хушбахтона тоҷикистони обшори мо ва мардуми моро ояндаи дурахшону сабз дар пеш аст. танҳо сокинонро мебояд бо истифодаи дурусту оқилона ҳар як қатраи обро ҳамчун неъмати бузурги илоҳӣ пос доранд. таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ яке аз масъалаҳои афзалиятноки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад, ки он дар доираи нақшаи чорабиниҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳам дар самти таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ ва ҳам стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин нақшаи чорабиниҳое ки дар доираи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 тасдиқ гардиданд, дар назар дошта шудааст. мо бо итминони комил гуфта метавонем, ки дар сурати аз ду тараф ҳам аҳолӣ ва ҳам мақомотҳо дар ҳамкории якҷояашон метавонем, ки дар давраи татбиқи ҳамин 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор таъминоти аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо оби ошомиданиро дар доираи лоиҳаҳое ки лоиҳаҳои инвеститсионию давлатию дигар чорабиниҳо пурра таъмин намоем. тибқи маълумоти корхонаи воҳиди оби коризи душанбе, ки дар асоси ҳисоботи омори шакли ду тепе, яъне хоҷагии об ҳама сола ба мақомоти танзими истифодаи захираи об пешниҳод мекунад. дар соли сипаришуда ба аҳолии шаҳри душанбе 141 миллиону 745 ҳазор, яъне оби сифатан беҳтар таъмин шудааст. кумитаи ҳифзи муҳити зист, ки ҳамчун мақоми ваколатдор дар соҳаи назорати давлатӣ истифодаи захираҳо муаззаф аст ва нозирони мо низ ҳамарӯза аз ин шабакаҳо, яъне назорат мебаранд. ва имрӯз мо пурра гуфтан метавонем, ки ҳама шабакаҳо ба тамоми талаботҳои, яъне санитарӣ, экологӣ ҷавобгӯ ҳастанд. ҳамаи шабакаҳо, яъне хатти муҳофизати ин шабакаҳо, муҳофизати санитарӣ пурра ба талаботҳои ҷавобгӯ ҳаст. агар дар таъмини аҳолии кишвари худ ва таъмини сокинони шаҳри душанбе ба оби тозаи бехатар дар давоми 3 соли охир назар афканем, аён ба назар мерасад, ки дар самти таъмину дастрасии шаҳрвандон корҳои зиёд ба сомон расидааст, ки албатта ин ҳама зери сиёсати созандаву оқилонаи роҳбарияти олии кишвар сурат гирифтааст. дар таъмини оби тозаи ошомиданӣ ва корезӣ барои сокинони пойтахт
масъулу ваколадор корхонаи воҳиди давлатии обу корези душанбе дониста мешавад. Кормандону корбарони корхонаи мазкур ҳамарӯза барои қонеъ сохтани талаботи аҳолии пойтахт ва ноҳияҳои он корҳои лозимаро ба анҷом мерасонанд, то об барои ҳар як шаҳрванд дастрас бошад. обро ба сокинони душанбе корхонаи воҳиди давлатии обу корези душанбе тавассути 4 пойгоҳи обтақсимкунӣ аз 4 нуқта, 22 шоҳқубур ва 146 истгоҳи барориши сеюм таъмин мекунанд. дастрасии аҳолӣ ба оби ошомиданӣ аз рӯи стандартҳои муайян гардида дар шаҳрҳо нисбат ба деҳот фоизнокии баландтар дорад, зеро ки дар шаҳрҳо бо дар назардошти рушди инфрасохтори таъминоти соҳаи об нисбат ба деҳот бисёр баланд аст ва ин аст ки асосан дар шаҳрҳои калон таъминоти об нисбат ба деҳаҳо бисёртар рушд кардааст. имрӯзҳо сокинони пойтахти азизамон шаҳри душанбе аз 4 пойгоҳи оби обиншо ки таъмин карда мешаванд, ин 2 пойгоҳе ки дар қисмати шимолии шаҳр ҷойгир шудааст, ин пойгоҳи оби хуҷӯришаванда ва пойгоҳи оби фишорӣ. пойгоҳҳои обие ки дар қисмати ҷанубии шаҳр ҷойгир ҳастанд, ин пойгоҳи кофарниҳон мебошад ва пойгоҳи обии ҷанубу ғарбӣ. 2 истгоҳи номбаршуда обҳои зеризаминӣ ва 2 истгоҳе ки дар қисмати шимолии шаҳр ҷойгир аст, обҳои болои заминӣ мебошад ки зиёда аз 62% оби коркардшуда, оби истеҳсолшуда ин обҳои болои заминӣ мебошанд ки тариқи обҳолакҳои регӣ 1-2 марҳила 3 марҳилаи обтозакунӣ, обтакшонкунӣ вобаста ба ин об коркард ва интиқол дода мешавад. албатта об ҳамин гуна аз руду дарёчаҳо ҷорӣ шудаву ба хонаи сокинон тақсим намегардад, балки барои дастраси аҳолӣ будани оби тозаву бехатар марҳилаҳои зарурӣ дар пойгоҳи обтақсимкунӣ ба монанди полонидани об, безараргардонӣ ва дигар марҳилаҳо ба анҷом расонида мешавад. оё мо боре ҳам андеша кардаем ки ба ҷумакҳои хонаи мо аз куҷо об меояд? пеш аз оне ки об ба хонаҳои мо ояд, роҳи тӯлониву ноҳамворро тай карда барои дастрасии сокинон омода карда мешавад. роҳи қубурҳои об аз истгоҳҳои обгирӣ оғоз мешаванд. истгоҳҳои обгирӣ аз кӯлу дарё ва обҳои зеризаминӣ оби худро мегиранд. дар ин истгоҳҳои обӣ панҷара ва турҳои муҳофизатӣ насб шудааст ки намегузорад моҳичаҳо, партовҳо, сангчаҳо ва дигар намуди ифлоскунандаҳои об вориди қубурҳои обгузар гарданд. баъди ин раванд об тоза карда мешавад ки якчанд марҳиларо дар бар мегирад. об аз зарраҳои хурди қум ва дигар заррачаҳое ки онро тираранг мекунанд соф карда мешавад. барои ин софкунӣ аз маводҳои кимиёвии махсус ба монанди коагулянт истифода мебаранд. ҳамчунин барои хубу беҳтар покиза кардани об хокаи флокулянтро низ ҳамроҳ менамоянд. ин маводҳо кӯмак мекунанд ки об аз ифлосӣ ва зарраҳои хурди қуму лой тоза шаванд. баъди ин марҳалаи тозакунӣ обро аз полоишкунакҳои регӣ мегузаронанд ки дар ин ҳолат об тамоман соф мешавад. вале ин соф будан маънои бехатар будани обро надорад. барои ин як қадами дигар баҳри тозакунӣ дар пеш аст ки ин безараргардонӣ мебошад. тозакунии об бо чанд роҳ сурат мегирад. зиёдтар безараргардониро тавассути хлор анҷом медиҳанд. таъсир ба микробҳо метавонад гази озонро ихроҷ кунад. озон ҳамчунин метавонад бӯи нохуши обро нест кунад. ва акнун баъди ин марҳилаҳо об дар ҳақиқат тозаву безарар мегардад ки метавон онро барои истифодаи аҳолӣ ба қубурҳо равон намуд. аз ин маълум мегардад ки тозакунии об кори саҳл набудааст. аз ин рӯ ҳар як қатраи обро бояд самаранок истифода намуд ва шукри ин неъмати бебаҳоро кард.
тавре гуфтем чанд соли қабл дар дастрасии шаҳрвандони пойтахт ва ноҳияҳои атрофи он бо оби тозаи ошомиданӣ мушкилиҳо ба мисоли реҷаи дастрасии об, қад намудани об давоми рӯзҳо, сифати об, нарасидани об ба хонаҳои баландошёна ва амсоли инҳо дида мешуд. аммо инак сол то сол ин мушкилиҳо бартараф гардида истоданд. албатта наметавон гуфт ки 100% мушкилӣ дар таъмини аҳолӣ бо оби ошомиданӣ вуҷуд надорад, вале мушкилиҳо албатта ки роҳи ҳалли хишро пайдо намуда истоданд. масалан тибқи омори ҷойдошта давоми соли 2019 90% сокинони шаҳри Душанбе бо 24 соат об таъмин гардиданд. албатта насби дастгоҳу таҷҳизотҳои муосир ва иваз намудани қубурҳои обтаъминкун ва обпарто ин ҳама иқдоми созандае буд аз ҷониби роҳбарияти олии ҳукумати кишвар ва шаҳрдории шаҳри Душанбе баҳри таъмини аҳолӣ бо об чун ҷавҳари асосии зиндагии инсон. гап дар сари он аст ки шаффофу равшан он самтое ки тааллуқ дорад ба департаменти обтаъминкунӣ бо пурраи комил гуфта метавонам ки бале камбудиҳо дар ҳамаи соҳаҳо вуҷуд дорад. имрӯз барое ки мо давлати наву соҳиби истиқлол ҳастем ва дар он самт дар чӣ соҳае набошад, соҳаи обтаъминкунӣ, соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф бошад, мо корҳои зиёд бояд кунем, тағйиротҳои зиёд кунем. аммо дар нақшаҳои чорабиниҳое ки дар соли 2020 соли дар пеш истода корхонаи воҳиди давлатӣ тасмим гирифтааст пешниҳод кунад, бале дар назар аст сохта ба истифода додани барқароркунии як иншооти дигар ки дар қисмати шимолии шаҳр ҷойгир аст ва то солҳои 2025 соҳаи мазкур боз ҳам хоҳад рушд кард ва чизе ки шумо қайд карден аз назар дур нест барои ҳалли мушкилотҳои дар пеш истода ва барои боз ҳам хубтару беҳтар намудани соҳаи мазкур. бояд гуфт ки захираи оби Тоҷикистон аз кӯлаҳои барфпӯшу кӯлу чашмаву дарёҳо ва обҳои зеризаминӣ сарчашма мегиранд. оби нӯшидании аҳолии шаҳри Душанбе бошад аз оби софу зулоли дарёчаи Варзоб таъмин мегардад. тавре гуфтем об дар истгоҳҳои обию обанборҳои махсус захира шуда баъди коркард ба аҳолӣ тақсим карда мешавад ва бояд гуфт ки дар бехатарии обу саломатии инсонҳо корхонаи воҳиди давлатии обу корезии Душанбе низ муаззаф аст. яъне ин масъулияти бузургро кормандони озмоишгоҳи маркази назорати оби нӯшокӣ, корхонаи воҳиди давлатии обу корези шаҳри Душанбе ва зершӯъбаҳои он ба уҳда доранд. ин бино озмоишгоҳи маркази назорати оби нӯшокӣ, корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе аст ки дар ин озмоишгоҳ таҳлили сатҳу сифат, бехатарӣ, ҳолати бактериологӣ ва покизагии об давоми ҳар рӯз санҷиш карда мешавад. мувофиқи нақшаи корӣ дар ҳамаи пойгоҳҳои обтаъминкунӣ корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе, яъне дар пойгоҳи обтаъминкунии Хуҷҷорӣ, Фишорӣ, Кофарниён ва ҷанубу ғарб ҳамарӯза ташхис гузаронида мешавад. дар ҳар як пойгоҳ озмоишгоҳ ҳаст ва дар он ҷо озмоишгарон ҳамарӯза ҳар соат аз ҳар нуқта ташхисро мегузаронанд. ташхиси боқимондаи хлор, ташхиси тирагии об, шаффофии обро месанҷанд ва дар вақти боришот мо сулфати алюминийро истифода мебарем барои такшонкунии об. дар об моддаҳои муаллақе ки ҳастанд онро такшон мекунем ва дар он вақт мо зичии замчро месанҷем ва пробная коагуляция мекунем. ба гуфти масъулин аз 72 нуқтаи тақсимоти об ташхиси он анҷом дода мешавад. ҳамчунин масъулин иброз доштанд ки дар озмоишгоҳ 28 намуд ташхис гузаронида мешавад. мо ҳамарӯза бо ҳамроҳи хадамоти маркази назорати санитарияи эпидемиологии шаҳри Душанбе аз 70 нуқтаи шаҳр обро барои ташхиси бактериологӣ мебиёранд, ба марказ мерасонанд ва дар ҷояш боқимондаи хлорро месанҷанд ва барои тирагӣ гирифта мебиёянд ва дар ҳозира обҳои мо, обҳои нӯшокии шаҳри Душанбе ба талаботҳои стандарти байни давлати оби нӯшокӣ ҷавобгӯ мебошанд. ин дар вақти боришот, тирамоҳу баҳор
хадамоти маркази назорати ба мо маълумот медиҳанд ки дар вақти боришот камтар зиёд дошта шавад, барои он ки терагӣ баланд мешавад ку, барои он ки истгоҳи обтаъминкунии хуҷории фишорӣ аз рӯи замини мо обро мегирем, зери заминӣ нест ку, аз дарёи варзоб ба канали дериватсионӣ мебиёд, баъд аз он ба ҳавзи танзими шабонарӯзӣ мегузараду аз он ҷо 4 зинаи технология тоза коркарди обро гузашта, баъд аз он безарар гардонида шуда, баъд ба шаҳрвандон ин об дода мешавад. мавриди зикр аст ки барои дар сатҳи беҳтару хубтар ва таъмини оби тозаву бехатар ба сокинон моҳи июни соли 2018 истгоҳи обтаъминкунии хуҷории душанбе навбати аввал бо иқтидори 150 000 метри мукааб дар як шабонарӯз ва охири соли 2019 навбати дуюми ҳамин обполонакҳо бо иқтидори 150 000 метри мукааб давоми шабонарӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки амалисозии чунин лоиҳаҳои обӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои барномаи рушди устувори 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мусоидат мекунад. тибқи ҳисобҳо истифодаи ин обполонакҳои замонавӣ талаботи 300 000 нафари дигарро дар душанбе бо об қонеъ сохт. муваффақияти бузург ин аст ки бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишварамон муҳтарам Эмомали Раҳмон ва раиси шаҳрамон муҳтарам Ҳусайни Амалӣ кушодашавии марҳилаи дуюми обпоракҳои реги зудамал мебошад ки соли ҷорӣ сохта ба истифода дада шуд ки ин як дастоварди беназирӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва дар корхонаи воҳиди давлатии обукории Душанбе мебошад. ҳамчунин барои истифодаи оқилона ва сарфакории об масъулин истифодаи ҳисобкунакҳои обиро омили асосӣ дар сарфи об медонанд. ба гуфти масъулин то аввали соли равон зиёда аз 62% сокинон ба ҳисобкунакҳои обӣ гузаштанд ки ин ба сарфаи об мусоидат кард. худи мақомотҳои дахлдор доранд, инчунин масъулиятнокии аҳолиян бениҳоят зарур мебошад. имрӯзҳо чуноне мушоҳида мегардад дар кӯчаю ҷодаҳо аллакай ки бо хатҳои таъминоти об таъмин гардидан, онҳо ҳамон дастгоҳҳои маҳдудкунандаи ҳамон ҷурмаки маҳкам кардани об нест. аз ҷониби аҳолӣ истифодабарии об масалан ҳамчун дар фасли гармо дар хонаҳои истиқоматии баландошиёна ҳамчун сарчашмаи сардкунии хона истифода мегарданд ки ҳамту обро кушода мондан ки бе андешаи он ки ошонаҳои болои чаҳол доранд ва барои дастрас кардани ҳамон 1 метр мукааб дар тохонаҳо чӣ қадар заҳмат ва хароҷотро талаб мекунад. новбоста аз он ки бисёр корҳои зиёде шуди эҳсос мутаассифона атрофи баъзан камбудиҳо мехоҳам ҳарф занам. аслаш камбудиҳо дар соҳили каналу рудҳои ҳастанд ки аксарият шаҳрвандон беэътиноӣ зоҳир мекунанд ва мо бояд ба шаҳрвандон огоҳ созем ки ҳар як амале ки нисбат ба табиат, нисбат ба захираи об, яъне муносибати яъне манфӣ мекунанд, ин дар чорчӯбаи қонун яъне ҷавобгарӣ дорад. имрӯз кодекси оби ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист ва кодекси бовоситаи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ба ҷарима кашида мешавад. ва имрӯз мутаассифона ҳастанд шаҳрвандоне ки ба қонунвайронкунии ин соҳа даст мезананд ва аз тарафи нозирони маҳаллии мо ин масъала ошкор мешавад ва чӣ хеле ки қайд кардам тибқи қонунгузории амалкунанда яъне ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. мусаллам аст ки бо афзоишёбии шумораи аҳолӣ дар сартосари ҷаҳон ва кишвари мо Тоҷикистон аз ҷумла Душанбешаҳр талабот ба об низ афзоиш меёбад, вале бо дастрасӣ ба технологияҳои муосир, ҷалби лоиҳаву барнома ва сармояҳои дохиливу хориҷӣ мушкилоту проблемаҳое ки вобаста ба дастрасии об дар сартосари кишвар ва Душанбе ҳамчун шаҳри бузурги Тоҷикистон аст, роҳи ҳалли хешро меёбанд ва он ҳам дар ояндаи наздик, зеро кишвари мо мамлакати tashabbuskor дар ҳалли масъалаҳои обӣ буда бо амалӣ шудани барномаи рушди устувори 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 анҷоми корҳои зиёд ва расидан ба дастовардҳои бузург дар назар аст.